дар ҷомеаи муосир назар ба тайёр кардани мутахассис тарбияи шахсият афзалтар дониста мешавад, зеро маҳз шахсияти дорои тафаккури миллӣ ва ҳувияту худшиносӣ метавонад манфиатҳои давлату миллатро дифоъ намояд. ҳамин аст ки имрӯз дар барномаҳои таълимии аксарияти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ба ин ҷиҳат бартарият дода шудааст. консепсияи миллии тарбия низ дар ҷумҳурии тоҷикистон ин нуктаро таҳким мебахшад. Масалан, се унсури нахустини онро тарбияи ғоявӣ, тарбияи миллӣ ва тарбияи хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ ташкил медиҳад. анъанаи замзамаи суруди миллӣ дар муассисаҳои таълимӣ ҳар саҳар қабл аз оғози дарсҳо аз ҳамин меъёрҳои консепсияи миллии тарбия замина мегирад, ки ин боиси дастгирӣ аст. аҳли маориф ва хонандагони ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ҳар саҳар бо рӯҳияи баланди ифтихор миллӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти миллат ва рамзҳои давлатдорӣ суруди миллиро замзама менамоянд. онҳо аз он меболанд, ки дар фазои соҳибистиқлолӣ ва тинҷу оромии Тоҷикистон суруди миллӣ аз забони онҳо садо медиҳад ва қалби онҳоро моломоли ифтихору ҳувияти миллӣ мегардонад. суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи давлати соҳибихтиёр, ҳуқуқи бунёд, дунявӣ ва ягона, ифодагари дӯстии байни халқу миллатҳои кишвар мебошад. эҳтироми воло ва донистани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон вазифаи муқаддаси ҳар шаҳрванди кишвар аст. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ва тайёр намудани мутахассисӣ ба талаботи бозори ҷаҳонии ҷавобгӯ, имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маорифро дар меҳвари сиёсати иҷтимоии худ қарор додааст ва ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои мазкур тадбирҳои муҳиму саривақтиро дар амал татбиқ менамояд. бунёди мактабҳои наву замонавӣ, биноҳои иловагӣ ва муҷаҳҳаз намудани ин муассисаҳо бо тамоми таҷҳизоти муосири омӯзишу таҳсил аз зумраи чунин иқдомҳост, ки онро ҳамарӯза мо мушоҳида мекунем. хонандагон ва омӯзгорон аз он изҳори хушнудӣ ва шукргузорӣ мекунанд, ки давлату ҳукумат ҳамаи шароитро барои таълиму тарбияи насли наврас фароҳам овардааст. суруди миллӣ яке аз рамзҳои миллии давлатии мост, ки бо шунидани он эҳсоси ватандӯстии мо воло мегардад. мо хонандагон пайваста дар чорабиниҳои фарҳангию илмии муассисаамон суруди миллиро бо оҳанги мутантан месароем ва бо он эҳсоси ватандӯстии мо боло мегардад. мо дар муассисаамон симхонаҳои компютерӣ дорем, ки аз доскаҳои электронӣ ва компютерҳо иборат мебошанд ва мо пайваста аз ин истифода мебарем ва дарсомӯзию таълими мо аз ин боло мегардад. хонандагон бо ифтихори баланди ватандорӣ суруди миллиро месароянд ва аз қалбҳои беғаш мегӯянд. ҳангоми хондани суруди миллӣ дар чашмони хонандагон меҳр ба ин халқу диёр медурахшад ва ин рӯҳия далели он аст, ки онҳо метавонанд дар пояи устувори хештаншиносии комил ворисони арзандаи ин миллату давлат бошанд. истиқбол аз ин анъанаи ифтихоромез аз ҳувияти милливу дӯстдоштани ватан модар имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ пайгирӣ мешавад, ки ин равиши шоён бовари моро ба ояндаи дурахшони давлату миллати тоҷик аз дасти ин наврасони хуштолеи даврони соҳибистиқлолӣ боз ҳам бештар мегардонад ва гӯшзад медиҳад, ки ин насл насли бедору ҳушёр аст. рамзҳои миллиамон роҳи таърихии халқамонро тай намуданд ва нишони ифтихору садоқат, меҳру муҳаббати беандоза нисбати ватан, садоқату нусрат, умеду орзуи нек ба ояндаи дурахшонро дар худ таҷассум менамоянд. пайваста қироат намудан ва хондани суруди миллӣ ифтихори миллӣ ва ватандориро дар вуҷуди хонандагон
зинда медорад ва пайваста бо садои озод ва зинда қироат кардани суруди миллӣ саҳми арзандаи худашро метавонад гузорад. яке аз рамзҳои давлате ки ин суруди миллӣ аст нишони ифтихору садоқат ва ватандорӣ аст ки дар вуҷуди инсон исьён мебардорад ва ин исьёнро мо бояд тавонем ки дар вуҷуди хонандагони худ ҷойгир намоем. аз ин рӯ пайваста дар чорабиниҳои илмӣ бадеӣ ва фарҳангиамон суруди миллиро ба тариқи мутантан бо овози зинда месароем. ғояи суруди миллӣ моломол аз орзуву таманнои нек ва дарси хуби тарбияи худшиносӣ аст ва нарму латиф моро ба дӯст доштани тоҷикистони беҳтар аз ҷон даъват мекунад ва расидан ба қадри ин давлату миллати ободу озодро барои ҳар яки мо мояи худогоҳиву бедории миллӣ медонад. мо ҳамроҳи ҳамсолони худ ҳамарӯза суруди миллиро бо як тантана ва меҳри ватандорӣ қироат менамоем, чунки суруди миллӣ ин як рамзи пойдории давлат аст ва бояд ҳар як ҷавонмард ва ҳар як фарзанди миллати тоҷик суруди миллиро бо як тантана хонад, чунки суруди миллӣ маорифгари миллат аст ва дар арсаи ҷаҳонӣ ба воситаи варзишгарони машҳури ҷумҳурии мо ба монанди Дилшод Назаров, Беҳрӯз Хоҷазода ки ҳамарӯза дар онҳоро мо дар телевизорро мебинем чӣ тавр бо як меҳри ватандорӣ даст бар кафи синаи худ гузошта суруди миллиро мехонанд, чунки онҳо низ як шахси ватандӯст мебошанд ва мо низ бояд кӯшиш намоем то ки ба монанди онҳо суруди миллии худро дар арсаи ҷаҳонӣ маърифӣ намоем ва номбардори миллату давлати хеш бошем. шоир дар давоми андешаҳои худ хеле зебо гуфтааст ки Саодати абад насиби мост.